ассалому алейкум дӯстон, шаб бахайр. ҳозир бародарои мо граниса рафта истодан. Ширкати Аҳмад Шоҳзамони Фархорӣ, як одами даркорӣ ҳамроҳи не бародар. Бизане бача, бигзар хати мошини пӯшинед брат. Имрӯз чандма ин ҳозир числара бинам? 7 август шаваки соати нимта кам 11 шав. Ака шумо шофёре? Шофёри Аҳмад. Компания Алиҷон Аҳмад. Инаи Шоҳзамони Фархорӣ ака чӣ гуфтанӣ? Бигӯ. Ма гуфтанем ки ҳамаи айрӯзе ки дуруст шид наз яке вуҷуда интизори кашне бародар омад. Баъд яке вуҷун ки мара бояд ёрдам мекард, роҳӣ мекард Қазоқистон. Раҳмат ба яке вуҷун ба хутири хизмат кардиш. Моро ҳисоби худӣ равон мекунад бо баргашта меем. Амро ҳам бародар номи чия? Ин ҳами Сафар Алиҷона чизе мешава бо мо ҳам дар ютуб гап мезанем. Иншоалло бачаи хуб метава ҳамаш нағзай ҳадумет бо муроҷиат кунем. Хуб ака Шоҳзамон як вақти ҳоз мере илтимос соқ саломат баъзе ҷора сёмка ку дар ҳеҷ ҷо напарту. Бира соқ саломат бигзар биё бибин хизматрасонӣ ҳами ширкат чӣ хел аст ки мардум бо мақсад бибинанд. Худат бо ҳақиқата мегӯй да? Ака божунда мерасонам барои реклама кардан бо гап мезанам. Роҳи сафед барори кор. Давай, худо нигаҳдор.